салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи мо. рӯз гап дар ҳамин каратагӣ нест ки як фасад задем 2 сол пеш бародаро. ана ҳоз бо рӯи ҳамон фасад мон яза каси дигар ғалтид ҳамиҷа ҳамсоя ҳамин хонадор. нигоҳ кунед 2 сол пеш ҳамира сенин сафед қати мо задагием чӣ хеле бад аммо хел истодагиай. ягон майда мақсад светиш дигар нашиде, на краска, на рангаш ҳеҷ шидагӣ нест бародаро. ҳоз бо ай пешишон метам. бисёриё мегӯянд семени сафед намешавад ё ки дар афтоб месӯзад. хелу хел беҳтарин омадагиай бародаро. ягон чиш нашиде мо ҳамира 3 сол гарантӣ додагием. ана ҳозир медонӣ ина 2 сол зиёд шид бародаро. ҳол видеоша дар силка мемонам, бидорен як бор тамошо кунен. иншаалло ки бо видеои пураша бинен мефаҳмем ки кай чанд қаб назар задагишем. ана ира рӯз гап кора буд каблем видеоша гидед ягон 2-3 моҳ пас партофтагӣ будам. ай так ҳамин 2 сол зиёд шидагие кам не бародаро. мошоаллоҳ омадагие ҳам хесодагие. ина боло шапшика кадаяна япшикоша мо назадем, мо вақт надоштем. бовар ки хеле дидимаш роҳат кардам ки аммо хел истодаи вабшита дигар нашидаи. дастгирра фаромӯш намекунем. касони дар мохи фасадо маъқуле метавонед дар ватсап муроҷиат кунед. ана нарх навои дастхас қатӣ иншоаллоҳ рафта кори яки шуморо буд мекунем ва ҳар яки шумо дар метавонем ки дастсафар кунем ҳамин маҳсулоти ҳамин фасада. касе аз сементи сафед апла дар кора нависона иншоаллоҳ равонаш мекунем.